ассалому алайкум муҳоҷирони муҳтарам. Компания мо ба хизмати шумо ҳамавақт тайёр. Ба номери +7 965 172 0808 +7 993 352 56 36 занг занед. аз Москва ба Тоҷикистон ҳар рӯз прямой рейс дорем. муҳоҷирони азиз, вақте ки ба мо занг мезанед, агар ҷавоб дода натавонистем, ё ватсапда нависен, ё баъди 5-10 дақиқа дуюмбора занг занед. барое ки одамо бисёр занг мезананд, мо навбат қатъи ҷавоб медиҳем. аз як хабар огоҳ бошед, дар интернет одамое ки реклама мекунанд, бисёраш фреб мекунанд, то Тоҷикистона гуфта аз ними роҳ мепартоянд. мо ҳамавақт дуогоҳи он ҳастем ки муҳоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. лайк монед, подписатсия кунед, аз хабарҳои нав хабардор бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародаро, мо билет гирифтем автобусда, ин бародарда овардем, соқу саломат пешвоз мо гирифтан, овардан ҷобаҷо кадан. насиб када боша як ним соат пас